ду хабари хело муҳим дорам дӯстони азиз ки ҳар як ин хабар вобастагӣ дорад ба қонуну ба қарорҳое ки дар наздикӣ бояд ба имзо бирасанд ва ҳар як муҳоҷир бояд инро тамошо кунад ва бохабар бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу саломат ҳастед дӯстони азиз. Наворо ҳатман то ба охир тамошо кунед то ин ки аз ин хабарҳо шумо низ огаҳ бошед. Бовар дорам ки ба бисёри шумо ин чиз тааллуқ дорад. ва чизи дигар ин ки бисёри мардуми мо мехоҳанд дар корҳои хайр даст бирасонанд, кӯмак кунанд ва шумо як чизро тавсия метиҳам ки ҳам кори хайр мекунед ва ҳам худ фоида мегиред. Ин чӣ гуна аст? Наворе ки ба шумо пешниҳод мекунам ҳол тамошо кунед. Яъне як қисми даромади худро ширкати Даво мехоҳад ки ба модарону хоҳарони ниёзманд кӯмак кунад, хайр кунад. Наворо тамошо мекунем ва ман мегузарам ба қисми хабарҳои асосӣ ва муҳим. Бале дӯстони азиз, ширкати Даво ҳар моҳ як қисмати даромади худро ба кори хайр сарф мекунад ба модарон ва хоҳарони ниёзманд. Шумо ҳам ки аз ин ширкат хайрдорӣ мекунед, дониста бошед ки як қисмати маблағи шумо ба корҳои хайр сарф мешавад. Яъне ки дастгирии шумо ба кори хайр аст. дӯстони азиз, бояд барои мардҳо гап мезанем, нафарҳое ки зуд таҳорат мешкунанд, яъне ки масъалаи пешоб мушкилот доранд, масъала хилба бо крес салат якҷоя бачаҳои ширкати Даво тавсия метиҳанд, қариб ки ин рецептури аз 2018 ҳаст, бачаҳо нағз талобат меёбанд ва вазифаи нағз ҳам ҳаст. Ин мебошад барои нафарҳое ки аз хоб хушрӯ ишор намешаванд, лоғарӣ дар худ эҳсос мекунанд, тез грипп мешаванд. хулоса барои иммунитет аст, масъала инбир аст, беҳтарин аст. барои нафарҳое ки дарди меъда доранд, мисли ман баъзан аз ин истифода мекунам, нағз аст, зур фоида мекунад. боз дигар чи аст дар ин ҷо? Нафарҳое ки харобу лоғар ҳастанд метавонанд ки аз ред истифода баранд, самиюнван истифода баранд ки тӯли чандин қариб 3-4 сол зиёд шуд бачаҳо мефурӯшанд. ва барои нафарҳое ки кирм доранд, мана ин бендекс аст барои резондани кирмҳо ва сенол ҳаст барои резондани тоза кардани дохили инсоният ва боз фитосвечи аст, бисёр савдо мекунанд бачаҳо. барои хунукзадагӣ аст инаш ҳам. дӯстони азиз, дар ин ҷо дигар чӣ ба шумо гӯям? барои мардум махсусан эпимедиум паста аст ки инро қариб ҳамаи муҳоҷирон медонанд ва доруе ки бағайр аз марг ба ҳамаи дардҳо даво аст, мувофиқи ҳадиси пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ин 4 нитмин аст ки дар ин ҷо ҳар намудаш мо мебинем, дар ҳар гуна ҳаҷм ва нархҳо фурӯхта мешавад. рақамҳои ширкати Даворо шумо дида истодаед, занг занед, дигарҳояшро худатон пурсед, хайрдорӣ кунед барои саломатии худатон. ва ҳамчунин дониста бошед ки маблағҳои шумо як қисматаш ба кори хайр сарф мешавад. боқӣ дар ин ҷо ширкати Алабум аст, хоҳед телефонҳои арзон занг занед ва дар он ҷо Алабум авиакасса ҳаст ки нархҳои билетро бо дили пурсида хайрдорӣ кунед. худованд нигаҳбонатон, тансиҳату солим бошед. дӯстони азиз, дар охири видео як чизро эълон кардагӣ ҳастам, ҳатман ҳамонро тамошо кунед. барои вохӯрии бизнесменҳои тоҷик дар Русия мешавад. барои ҳамин аст аввал хабарҳоро гӯш кунед ва дар охир ҳамин чиз аст. худованд нигаҳбон, ҳатман охирашро бинед. хуб дӯстони азиз, аввалин чизе ки мехостам ба шумо бирасонам ин аст ки акнун нафарҳое ки тариқи ЗАГС, тариқи фиктивни брак гражданство мегирифтанд, барои шумо як хатари калон дар пеш интизор аст ва наздикӣ агар ин қарор ба имзо бирасад, нафарҳое ки ҳамин гуна роҳ мехоҳанд шаҳрвандии ин ҷоро бигиранд, яъне ки никоҳи дуруғакӣ мекунанд бо арӯсҳои ин ҷо, шарт нест ки дигар шуморо дар роҳ пулис манъ карда тафтиш кунад ҳуҷҷатҳои шуморо ва фаҳмад ки ЗАГСи шумо фиктивни аст. Не, ҳоло дар ҷавомаде ки ба наздикӣ гузаштак ба хотири бартараф намудани мана ҳамин каналҳое ки дастгирӣ мекунанд незаконни легализоват кардани муҳоҷиронро, яъне кӯмак мекунанд мана ҳамин хел роҳҳоро, чӣ хел ҳаминҳоро пешгирӣ кунем. ва дар он ҷо ба чунин хулоса расиданд ки тариқи тамоми сомонаҳо, сайтҳо, баъзаҳо кофта баромада нигоҳ мекунанд ки нафарҳое ки масалан ЗАГС доранд ва мебинанд ки шавҳар ё ин ки арӯс муҳоҷир аст, вале он тарафе ки шаҳрванди Русия аст, ҳардуяшон дар як ҷо регистратсия кардагӣ нестанд, автоматик маълум мешавад ки инҳо фиктивни брак кардагӣ ҳастанд ва онҳоро ба идораи пулис ҷеғ мезананд, уголовное дело аз болояшон мекушоянд. инро ба наздикӣ бояд имзо кунанд. барои ҳамин дӯстои гиромӣ эҳтиёт бошед.
дар ин ҳолат ба шумо ман маслиҳат метиҳам, ки зуд агар ҳар нафаре ки фиктивни брак дорад рафта бо ҳамон арӯзшаванда, ин корро бисёртар бачаҳо мекунанд, ку бо ҳамон арӯзшавандаатон дар як ҷо регистратсия кунед. Дӯстони азиз, беташвиштар мешавад. Агар не, ғамтон метиҳанд. Ин буд хабари як. Хабари дуюм, дӯстони азиз, начальник по вопросам миграции МВД России Валентина Казакова ба наздикӣ хабар дод, ки мо пешниҳод кардем, ки постановление на учет, яъне ки аз Тоҷикистон мебиёем, аз Ӯзбекистон мебиёем, хулоса шаҳрвандаи хориҷӣ вақте ки аз хориҷия ба Русия медароянд, ба онҳо муҳлат дода мешавад, ки ба ҳузур дар давоми 30 рӯз худро регистратсия кунанд. ҳоло ин гуна нест. ҳоло 7 рӯз аст. барои бисёри ҷоҳо 7 рӯз аст, барои мардуми Тоҷикистон 14 рӯз аст. барои ҳамин дӯстони азиз, инро ҳам огаҳ бошед. ин ба фоидаи ҳама нест, чунки боз дигар қонун ҳаст, ки мувофиқи он шаҳрвандоне ки аз хориҷия даромада безвизови, яъне худамон ӯзбекҳо агар безвизови даромада работа хат мекашанд дар мигратсионная картаашон, онҳо бояд дар давоми 30 рӯз барои гирифтани патент ҳуҷҷат пешниҳод кунанд. бубинед, ки шумо агар ба ҳамин фиреб хӯред, яъне фикр кунед, ки ҳоло 30 рӯз вақт аст, баъд як рӯз регистратсия мекунем, гуфта гаштан мегиред, баъд ё 20 чанд рӯз пас рафта регистратсия мекунед, баъд патентспорӣ меравед, ки ба шумо дар он ҷо мегӯянд, ки шумо дар давоми 30 рӯз бояд барои гирифтани патент ҳуҷҷат пешниҳод мекардед. акнун шумо бояд 10 000 ҷарима супоред ва ҳаққи патент супоридан доред. дар ин ҷо дӯстони азиз, гап дар сари 10 000 ҳам намеравад. авваланш ки ин ҳам пули кам нест ва баъдан болои ин ҷарима ҳаст. ин супоридани административни правонарушение аз тарафи шумо аст, ки 3 сол дар база дар номи шумо ин чиз мемонад ва дар давоми ҳамин 3 сол агар шумо яктаи дигар ҳам ҳамин хел правонарушение кунед, автоматӣ запрет на въезд мешавад. инро МВД мемонад, яъне шумо дар Русия гаштаистед, хабар надорен ва шумо автоматӣ запрет на въезд гирифтагӣ ҳастед. дилхоҳ полисе ки дар роҳ шуморо манъ карда аз шумо ҳуҷҷат мепурсад, агар мебинад, ки шумо барвақт хориҷ шудагӣ ҳастед, шумо бояд хориҷ шавед. дар ин ҷо камкам рӯзҳо гузаштаистанд, маҷбур мешавам, ки ба забони тоҷикӣ худам фаҳмонам, безеб нигоҳ накунанд. ҳавои нағз кардааст. имрӯз аввалин рӯз аст, ки ҳамин ба зимистон баромаду якум бор аст, ки ҳамин хел ҳавои нағз мекунад дар Москва. 6-7 градус гарм ҳаст, 6-7 градус. ва хостам дар ҳамин ҳавои тоза қати шумо камтар суҳбат кунам, дӯстои азиз. барои ҳамин хотир кӯча баромадам. чӣ гуфта иста будем акун? вақте ки полис шуморо медорад, мебинад, ки автоматӣ запрет на въезд ва инро шумо хабар намешавед, чунки инро МВД мегузорад ин гуна запретҳоро барои нафарҳое ки 2 ва зиёда административное правонарушение доранд. мана ҳамин хел масалан шумо ягон светофорро гузаштед, қапидан ҷарима кардан, шумо ягон неправилна пешеходро гузаштед, роҳи байнро қапида ҷарима кардан, ё ин ки шофёр ҳастед, шуморо ремонт набастед, қапида протокол кардан. ҳаминҳо сабаб мешавад ва шумо запрет на въезд мегиред, автоматик худтон хабар намешавед. яке аз аминҳо ҳамин аст, ки шумо дар давоми 30 рӯз ҳуҷҷат намесупоред барои гирифтани патент, агар работа хат кашидагӣ бошед ва меравед, шуморо мегӯянд, ки 10 000 рубл меёрӣ месупорӣ, не дар сахра ва дар ҷо қабул намекунанд. 10 000 рубл бурда дар ҳамон вай месупорӣ. МВД ҳамон ҷое ки шумо регистратсия кардагӣ ҳастед. бале, барои ҳамин шумо ба ин регистратсия кардан дар давоми 30 рӯз агар иҷозат шавад, шумо ба ин чиз фирефта нашавед. ҳатман агар шумо кор карданӣ омадагӣ бошед ва работа хат кашидагӣ бошед, ҳамин ки омадед 2-3 рӯз пас рафта регистратсия кунед, худаш қариб дар давоми 1 ҳафта мегиред регистратсиятона. ҳамин ки гирифтед, зуд рафта патент супоред барои нарушение накардан, барои дар оянда даводаву кашокаш зиёдӣ накардан. ва нафарҳое ки ЗАГС доред, фиктивни брак доред, рафта дар ҳамон як ҷо бо ҳамон арӯзшавандаатон регистратсия кунед, ки уголовни дело составид мекунанд. ба наздикӣ агар ин имзо шавад, барои шумо беҳад вазнин мешавад. дӯстои азиз, ҳамин ду чизро хостам ба шумо фаҳмонам. ман қариб 6 дақиқа фақат ҳамин чизро фаҳмондем. баъд нафарҳое ки бизнес доранд, ё ин ки мехоҳанд дар оянда ягон бизнес кунанд, ё ин ки ягон бизнес план доранд тайёр,
хулоса ман ҳамин шабу рӯзҳо мебинед ки аҳволи мардум чӣ хел ҳаст, ҳама дар таҳаллука ҳастанд, ҳама дар стресс ҳастанд, ҳама метарсанд, вале баъзеҳо ин ҳолатро як шанси соҳиби ягон чиз шудан мебинанд барои худашон. ва ба шумо ман тавсия медиҳам ки дар поёни канал як ссилкаи телеграм дорем. дар он ҷо вохӯрии бизнесменҳои тоҷик ба наздикӣ баргузор мегардад. на ҳамаро даъват мекунем. дар он ҷо баъзе критерияҳо ҳаст ки аз рӯи ҳамон қабул мекунем мо нафарҳоро. ба миқдори 100 нафар дар он ҷо ҳатман омода иштирок мекунанд. 100-150 нафар. агар шумо ҳам мешиносед бизнесменҳои калонро, агар шумо ҳамчун активни бачаҳо ҳастед, проектҳо доред дар сартон, ҳатман дар телеграм дароед. дар он ҷо овоздиҳӣ аст. шумо дар кадом сатҳ қарор доред, дар он ҷо овоз медиҳед ва шуморо командаи мо менависанд, даъват мекунанд, ба наздикӣ вохӯрӣ мегузарад, вохӯрӣ миёни соҳибкорони тоҷик. боқӣ худованд нигаҳбонатон бошад то вохӯриҳои оянда.